ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоотии ахбор аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон менамоем. Дар студия бо шумо Сафсан Ғайюрзода. Стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 тавассути се барномаи миёнамуҳлат амалӣ мегардад. Барномаи миёнамуҳлати рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2016-2020 барномаи аввали стратегия буда, амалишавии самтҳои он ба баландбардоштани сатҳу сифати зиндагии мардуми мамлакат мусоидат намуд. Дар ду марҳилаи дигари стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 таваҷҷӯҳи асосӣ дар солҳои 2021-2025 ба якбора зиёдшавии ҳаҷми сармоягузорӣ ва саноатикунонии босуръат дар солҳои 2026-2030 ба ташаккули иқтидорҳо барои рушд дар асоси дониш ва навовариҳо дода мешавад. гузориши ҳамкоронамон. азбаски стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ислоҳоти фарохдомани дарозмуҳлатро тасдиқ менамояд, пас хеле муҳим аст ки натиҷаҳои интизоршавандаи татбиқи стратегия дар барномаҳои миёнамуҳлати рушд чун натиҷаҳои фосилавӣ инъикос гарданд. раванди татбиқи ин ҳуҷҷати мукаммал дар асоси се барнома дар давраҳои солҳои 2016-2020, 2021-2025 ва 2026-2030 сурат хоҳад гирифт. аввалина, яъне ки барномаи соли 2016-2020 ин асосан нигаронда шудааст барои гузариш ба модели нави рушд. барномаи 2021-2025 ин нигаронда мешавад ба рушди бо суръати Тоҷикистон ва дар ин замина ҷалби сармояи хориҷӣ. ва барномаи охирон, барномаи соли 2026-2030 ин вазифаи асосии он барнома нигаронда мешавад ба тадриҷан гузаштан ба анҷом расондани яъне ки саноатикунонӣ, яъне индустриализатсияи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. дар барномаи миёнамуҳлати 2021-2025 ба кадом масъалаҳо бештар таваҷҷӯҳ дода хоҳад шуд? 2021-2025 акнун дар инҷа асосан тамоми захира, тамоми имкониятро равона карда мешавад барои ҷалби сармояи дохилӣ, аз он ҷумла сармояи аз ҳисоби сектори хусусӣ. стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ҳадафҳои рушди устуворро ки аз ҷониби Тоҷикистон якҷоя бо тамоми ҷомеаи байналмилалӣ қабул гардида дар асоси талаботи объективӣ ва мувофиқашуда имконият ва зарурати татбиқи онҳо дар мамлакат миллӣ кунонида шудаанд дар бар мегирад. ба сардиҳои зимистон нигоҳ накарда дар як қатор иншооти ноҳияи Нуробод корҳои сохтмонӣ оғоз гардид. дар сурати саривақт маблағгузорӣ шудани иншооти бунёдшаванда коргарони идораҳои сохтмонӣ талош менамоянд корҳои сохтмониро дар муҳлати пешбинишуда анҷом диҳанд. гузориши Эдигули Маҳмуд аз ноҳияи Нуробод. сохтмони коხи фарҳанги ноҳияи Нуробод дар раванди барномаи кӯчонидани ташкилоту идораҳо аз минтақаи зеробшавандаи нерӯгоҳи барқии обии Роғун ба маркази шаҳраки Дарбанд бунёд шуда истодааст. корҳои сохтмонӣ аз соли 2010 оғоз гардида ҳамасола аз ҳисоби вазорати фарҳанги ҷумҳурӣ маблағ ҷудо мегардад то бинокорон вобаста ба он корҳои сохтмониро анҷом медиҳанд. аз рӯи лоиҳа бинои сеошонаи коხи фарҳанг барои 500 ҷойи нишаст пешбинӣ шуда. дохили бино аз саҳна ва толор музей, пункти тиббӣ, кабинетҳои корӣ, китобхона, толори хониш, меҳмонхона, синфи инкишофи истеъдоди кӯдакон ва дигар ҳуҷраҳои корӣ иборат мебошад. ҳамагӣ барои иҷрои корҳои сохтмонӣ дар коხи фарҳанг ҳамасола қариби 1 миллион сомонӣ маблағ ҷудо карда мешавад то ин бинои боҳашамати замонавӣ ба истифода дода шавад ва давоми 12 соли сипарӣ шуда бо маблағҳои ҷудо шуда фақат деворҳои иншоот бардошта шуда корҳои сохтмонӣ дар ошонаи сеюм ва боми бино идома дорад. инак барои пурра пӯшонидани болои бом, насбу дару тирезаҳо, хатҳои барқ, корҳои ободонии гирду атрофи бино ва тайзоти толору ҳуҷраҳои корӣ вазорати фарҳанги ҷумҳуриро зарур аст ки 10 миллион сомонӣ харҷ намояд то бинои коხи фарҳанги шаҳраки Дарбанд ба истифода дода шавад. сохтмони бинои мактаби автомобилии ҷамъияти мададгори мудофиа дар маҳаллаи дуюми шаҳраки Дарбанд аз таххона ва се
ошона дорои 40 кабинетҳои кушоду барҳаво иборат буда барои омода кардани кадрҳои соҳиби ихтисоси хоҷагии халқи минтақа пешбинӣ шудааст. зеро то ҳамин давра дар ноҳия ва умуман минтақаи рашт чунин мактаби ронандагӣ ва дигар шароитҳои зарурӣ барои тайёр кардани кадрҳо мавҷуд набуд. айни ҳол ба сардиҳои зимистони кӯҳистон нигоҳ накарда коргарони ташкилоти пудрачӣ дар ошонаи сеюми бино деворҳои хиштинро бардошта истоданд то иншоотро дар муҳлати пешбинишуда ба истифода диҳанд. инак бо анҷоми корҳои сохтмонӣ метавон дар ин макони касбомӯзӣ баробари фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ инчунин садҳо нафар ҷавонони ноҳияҳои минтақаи рашт соҳиби касбу ҳунари талаботи бозорӣ меҳнат шаванд. идигули маҳмуд додарҷони мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи нуробод. идомаи ахбор. дар ноҳияи фархор бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои беҳтар намудани таъминоти оби полезӣ як иншооти обрасонӣ аз нав барқарор карда шуда тавассути он майдони зиёда аз 1000 гектар замин обёрӣ карда мешавад. имсол дар ноҳия барои оқилонаю самаранок истифода бурдани заминҳои кишт масъулин иқдом гирифтаанд ки таъминоти оби полезиро ба хоҷагиҳо беҳтар намоянд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Саид Ҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. дар ҷамоати деҳоти хутани ноҳияи фархор барои беҳтар намудани таъминоти оби полезӣ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қисмати бар асари офати табиӣ харобгаштаи иншооти обрасонӣ аз нав барқарор карда мешавад ки минбаъд тавассути он майдони беш аз 1000 гектар замини киш обёрӣ мегардад. барои аз такшонҳо тоза намудани маҷрои иншооти обрасонӣ ва кафолати бештари истифодабарии он мутахассисон дар ин қисмати маҷрои иншоот обпартоб бунёд намуданд ки оянда мушкилоти дар мавсим сари ҳарчанд муддат тоза кардани такшонҳо ва хароҷоти иловагиро дар ин самт бартараф менамоянд. дар ин мавзеъ 2 адад чунин иншооти обрасонӣ аст ки ба воситаи онҳо дар маҷмӯъ майдони қариб 2600 гектар замини киш обёрӣ карда мешавад. мутахассисон ният доранд ки рӯзҳои наздик қисмати харобгаштаи иншоотро пурра аз нав барқарор намоянд. дар доираи чунин тадбир ҷиҳати саривақт бо оби полезӣ таъмин намудани кишоварзон имрӯзҳо тибқи нақша чорабинии мақомоти иҷроҳокунаи давлатӣ ва идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрӣ дар ҳама деҳоти ноҳия бо истифода аз мошину механизмҳои лозима ва ҷалби сокинони деҳот тоза кардани каналҳо ва забору заҳкашҳо идома дорад. барои беҳтар намудани ҳолати миллативии заминҳои кишт имсол масъулин иқдом гирифтаанд ки то мавсими нави обёрӣ илова ба нақша каналҳо ва забору заҳкашҳоро тоза намоянд. бо ин мақсад дар ҷамоати деҳоти зафари ноҳия аз ҳисоби ҳаққи хизматрасонии об ва дастгирии хоҷагиҳои деҳқонӣ канали дохили хоҷагӣ дар ҳудуди 2 деҳат тоза карда мешавад. дарозии ин канал 5100 метрро ташкил медиҳад. тавассути ин канал зиёда аз 1000 гектар замин обёрӣ карда мешавад. ғайр аз заминҳои кишоварзӣ заминҳои хоҷагии ёрирасон ҳам обёрӣ мегардад. дар ин деҳоти ноҳия сокинон дар баробари хоҷагии ёрирасон қиддаҳои назди ҳавлигирони самаранок истифода бурда аз он 2-3 ҳосил ба даст меоранд. баъди тоза кардани ин канали дохили хоҷагӣ обёрии қиддаҳои назди ҳавлигии сокинон низ беҳтар хоҳад шуд ки ин ба оқилонаи пурсамар истифода бурдани ҳар як қидда замини корами обӣ мусоидат мекунад. дар ноҳия тибқи нақша чорабиниҳои идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрӣ соли равон бояд ҳолати миллативӣ беш аз 300 гектар замини киш беҳтар карда шавад ки ин тадбир боздеҳи ин заминҳоро афзун ҳаҷми истеҳсоли маҳсулотро мувофиқи дурнамо таъмин ва ба пешрафти вазъи иқтисодии ноҳия замина хоҳад гузошт. дар асоси амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон соли 2022 озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат гузаронида мешавад. мақсад аз доир кардани ин озмун амалисозии нақшаи чорабиниҳо бахшида ба 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маъриф ва рушди тафаккури техникӣ, васеъ намудани ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо намудан ба техникаву технология ва тавсеяи ихтироъкорӣ ва навоварӣ арзёбӣ карда мешавад. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. дар асоси амри асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар соли 2022 дар саросари мамлакат озмуни ҷумҳуриявӣ таҳти унвони илм фуруғи маърифат эълон гардид. озмуни мазкур бо мақсади амалисозии 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маъриф барои солҳои 2020-2040 ва ҷиҳати рушди тафаккури техникӣ васеъ намудани ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо намудан ба техникаву технология, ихтироъкорӣ ва навоварӣ
пайвасти илм бо истеҳсолот, ҷалби бештари хонандагону донишҷӯён ва дигар қишрҳои ҷомеа ба омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ, инчунин дарёфти истеъдодҳои нав дар ин самт эълон гардида, беҳтаринҳо дар озмун дарёфт шуданд. дар даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат соли гузашта теъдоди зиёди иштирокдорон аз шаҳру ноҳияҳо иштирок намуда, ҷиҳати сайқал додани маҳорату дониш ва истеъдод дар ҳузури ҳайати акамон баромад намуданд ва аз миёни онҳо теъдоди зиёди иштирокдорон соҳиби мақоми намоён гардиданд. донишгоҳи давлатии шаҳри Хорух ба номи Моёншоҳ Назаршоев бо мақсади ҳарчи бештар ҷалб намудани донишҷӯён ба илмомӯзӣ ва аз худ намудани донишҳои замонавӣ ки эълон гардидани озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат дар доираи амалисозии бисолаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф барои солҳои 2020-2040 эълон гардид, аллакай корҳои ташвиқотиву тарғиботиро ҷонок намуда, теъдоди муайяни донишҷӯёнро барои иштирок дар озмун омода намуданд. соли дуюм эълон гардидани озмуни ҷумҳуриявӣ таҳти унвони илм, фуруғи маърифат ба амалӣ гардидани яке аз ҳадафҳои калидии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, саноаткунонӣ бо сурати мамлакат равона гардида, дар ин замина ихтироъкорони наврас бо лоиҳаҳои худ ҳамчун мутахассисони оянда худро нишон дода, дар пешрафти Тоҷикистон ва рушди саноати кишвар саҳмгузор хоҳанд буд. бо эълон гардидани озмуни илм, фуруғи маърифат, имсол теъдоди қабулшудагон ба донишгоҳ ба 72 нафар баробар гардид ки дар муқоиса ба соли 2020 15 нафар зиёд мебошад. донишҷӯёни донишгоҳи давлатии шаҳри Хорух ба номи Моёншоҳ Назаршоев кӯшиш намуда истоданд ки соли 2022 дар озмуни номбурда иштирок намуда, донишу истеъдоди худро дар шакли назариявӣ ва амалӣ натиҷагирӣ намуда, маҳорати баланди худро нишон диҳанд. соли дуюм аст ки дар саросари кишварамон озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат ҷорӣ мегардад ва хушбахтона ман соли гузашта иштироккунандаи ин озмун шудам ва ба даври ҷумҳуриявӣ роҳат гирифтам. дар даври ҷумҳуриявӣ талаботҳо хеле зиёд буданд ва мураккаб ҳам гӯя мешавад, вале мутаассифона ман дар даври ҷумҳуриявӣ соҳиби ҷои намоён нагаштам, вале ман аз ин он қадар роҳафтода нестам. кӯшиш менамоям ҳамаи он эродҳо, ҳамаи он камбудиҳое ки дар ҷумҳуриявӣ мушоҳида гардида мехоҳам ҳамаи онҳоро бартараф намуда боз иштирокчии ин озмун гардам ва инчунин мехоҳам ба ҳамаи донишҷӯёне ки дар факултаи илмҳои табиӣ мехонанд ба ҳамаи онҳо тавсия диҳам ки ҳамаи илмҳои замон аз ҷумла илмҳои дақиқ, табиӣ, ҳамаи риёзӣ, ҳамаи онҳоро аз худ намуда иштироккунандаи чунин озмунҳои беҳтарин гарданд. баъди эълон гардидани озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат, табақаҳои гуногуни ҷомеа, омӯзгорону хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва донишгоҳу коллеҷи тиббии шаҳри Хорух ҷиҳати пешниҳоди навоварӣ дар соҳаи илму техника барои иштирок дар озмуни мазкур аз тамоми имкониятҳо истифода намуда истоданд. бинандаҳои азизу гиромӣ, шуморо бо дигар хабару гузоришҳо ҳамкоронамон дар нашрҳои минбаъда ошно месозанд. саломат бошед.